Акои Муқимҷон, салом алейкум. Салом алейкум. Хуш омадед аз Хуҷанд ба Душанбе. Саломат бошед. Ва барои намоиши кадом як чорабинӣ омадед инҷо, не? Рости мо ба шаҳри Душанбе ҳадаф аз омадани мо ин баргузории як барномаи консертӣ ва албатта иштирок дар чорабиниҳои солнавии шаҳри Душанбе аст. Донедагар мо пештар зиёдтар меомадем шаҳри Душанбе ва имсол хостем дар соли нав як мухлисони ҳаҷву хандаро як хушнуд гардонем гӯём. Бо ҳамин як ният омадем шаҳри Душанбе расидем. Хуб, акои Муқимҷон, масалан дар ҳамин як соле ки сипарӣ шуд ва дар соли 2015 чӣ ҳодисаҳои хотирмоне буданд барои шумо ҳамчун як ҳунарманд? ҳодисаҳо бисёр буданд, лекин ман мехостам баъзе аз ҳамун намоёнтарин ҳодисаҳо воқеаҳое гуфта гузарам. Ин ҳам бошад, мо ба нияти худ расидем, якчанд барномаи консертии нав барои мухлисон дар қаламрави вилоят ва ҳам умуман ҷумҳурӣ намоиш додем ва албатта боз як воқеаи аҷоибе ки дар соли рафта сода шуда гузашт, ин ман сарвари театри драмаи русӣ ба номи Пушкини шаҳри Чкалов гаштам. Дар шаҳри Чкалов агар пештар дар хотиратон бошад, русзабонҳо зиёд буданд. Хай ҳозир ҳам ҳастану камтар нисбат ба солҳои пешин. Хулоси гап як хонаи бисёр ошона ва хона ба ако маҳалла ҳисоб мешад ку вай. Як рӯз мардак мондаги сину солаш ҳамин 87-90 да. Як рӯзи бемор мешад, баъд фарзандаш писараш буд аз хатиш. Ҷиздаш Иван подойди сюда, синок. Писараш ҳам омадааст. Дасташ ба вот это возьми из Таравшанский нож. Корди калони устоги додааст. Купи барана, гуфтааст. И пойди в мечеть к мусульманам. Сегодня джума намаз. Зайди, попроси, пускай какой-нибудь мусульманин зарежет этот баран и для меня дар ҳаққи ман дуо кунад. Гуфтааст даку. Бачашам рӯзи ҷума масҷид ба медорад, дар дасташ корди Таравшан. Гӯсфанда дар даромадгоҳи масҷид бастагӣ ҳамихе даромадааст. Мусулмани есть, гуфтааст. Намози ҷума ҳама ҷим, ягон кас гап намезанад. Пашаам ҳаво ба паризаст, ҳамин истоди ва улус бачаи дида шах шуда мондагӣ мехел. Мусулмани есть, гуфт як бачак, я мусулманин. Види сюда, гуфтааст. Буро, гуфтааст. Беруни масҷидро буроварда, гуфтааст, вот баран. Зарежь, пожалуйста. Отец просил, вот мусульмане пускай дуа делают. Вай бачаам саросима буд, аст ман намедонам почако, ямун господа набастасу калаша гирифта сараша. Хун паридагӣ рӯи вай бачи рус ба ин бачи тоҷикам гашта, гуфтааст, кор дада сева дада, еще один мусульманин позови, пускай ногу держит, потом зарежем, гуфтааст. Ба ҳама ҷош хун шуд ку. Ҳамин дар дасташ корд, еще мусульманин есть, гуфта даромадааст да. Бутун ҳама ҷим. Баъд боло ба нигоҳ кард, гуфтааст, вы, да, здесь главный мусульманин? Вы, да? Гуфтам, надо боло байстадагӣ. Одамам, во имя Отца и Сына и Святого Духа, это они мусульмане. Ҳама ҷон шерин да, ҷон шерин. Хуб, дар баробар ин шояд дар ҳаёти шахсии шумо ягон ҳодисаҳои хотирмон буданд ва шояд мардумам мехоҳанд бидонанд ки шуморо ҳамчун як ҳунарманд мешиносанд ва зиндагии худи Муқимҷон чӣ гуна аст? Ман ба мардумоне ки худи ҳозир моро тамошокари садам гуфтанӣ ҳастам ки рӯйафтода нашаванд кризис як мебиёяду меравад. Ана кризис омад, гуфта аз пистафурӯш сар кард то хонафурӯша ҳама гӯшашона қапида дод гуфтастан. Ин ягон чӣ нест. Ман гумон мекунам ки бояд ки ҳар як нафар чӣ гӯям ба ояндаи нек умед бандад. Хай модоме ки соли рафтаи соли оила буд, дар оилаи ман бисёр тағйиротҳои бениҳоят калон шуд. Ин ҳам бошад, мо қатъи завҷам дар як сол 12 маротиба ҷанҷол мекардем. Мана имсол 6 маротиба. Инам як пешнавиз да. Соли оила ку. Баъзан мардҳои ман мегӯям, масалан, хонаи шумо ба хоҷаин ки ҳаст, ҳамин баъзе масъалаҳое ки ҳал мекунад. Баъзеҳо мегӯянд, ман унҷо хоҷаин мегӯяд. Як мардак омадаги хонаш ба ҳамин нӯшидагӣ ҳамин хеле ман хоҷаин. Баъд занаш ҳам гирифтааст, ҳамон кафка ки якта мефурад, ҳафтидагӣ аз ҷош намехезад, бод ҳамсоя омадааст. Мебахшед, ин кас барои чӣ инҷа хоб гуфтааст? Ин кас хоҷаини хона куҷо хоҳам хоб мекунам гуфтааст. Чӣ корҳое мондааст дар ин солҳо ки метавонед дар соли 2016 амалӣ шавад? Охири моҳи март ман ният дорам як чӣ гӯям бо иштироки тамоми ҳаҷвнигорон як озмуни умумиҷумҳуриявӣ гузаронему. Баъд бо истеъдодҳои нава дар соҳаи ҳаҷв сарҷамъ намоем ва хулас бо ана ҳамон ҳаҷвнигороям як
барномаи калони ҳаҷвӣ рӯзи 1 апрел ки рӯзи ханда аст баргузор намоем дар як толори калон. Пеш аз ин мо бояд ки дар гӯшаву канор гардем ёбем истидодро. ва худо кунад ки ин орзу ва нақшаҳои дигаратонам дар соли 2016 амалӣ шавад ва дар соли 2016 яъне дар охири соли 2016 боз бо шумо як суҳбате дошта бошем ки аз муваффақиятҳоятон гӯед. Соли наватон муборак бошад. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Саломат бошед.